дар ин як муддати кӯтоҳи таърихӣ аз ҷониби арабшиносони тоҷик чӣ дар тарҷумаву таҳқиқ ва чӣ дар фарҳангнигорӣ шоҳкорҳое ба майдон омадаанд. аз ҷумла дар ба майдоноӣ чунин шоҳкорҳо саҳми арбоби илму техника, доктори илмҳои филологӣ, академики Академияи забони арабии ҷумҳурии Мисри Араб, профессор Саидраҳмон Сулаймонов бисёр назаррас аст. чунончи устод дар таҳқиқу пажӯҳиши худ ба омӯзиши осори ҷуғрофияшиносони араб ва арабизабон аз нигоҳи забоншиносӣ ва забони илм ва фалсафаи арабу тоҷик таваҷҷӯҳ намуда, ҳамзамон бештари осори Абуалӣ ибн Синоро ба тоҷикиву русӣ тарҷума кардааст. илова бар ин, номи ин донишманд дар ҷаридаи таърихи фарҳангнигории тоҷик бо ҳарфҳои заррин навиштаву ҷовидона гаштааст. зеро таҳияи фарҳангҳои дузабонаи арабии тоҷикӣ ва сезабонаи тоҷикӣ-русӣ-арабӣ дар арабшиносии тоҷик натиҷаи заҳматҳои ин донишмандӣ пуркор аст.